салом бинандагони арҷманд, дар чанд дақиқаи баъди барнома дар бораи ҷузъиёти муноқишаи ахир дар сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон, афзоиши шумори тоҷикистониҳое ки шаҳрвандии Русияро гирифтанд, поёни баҳси додгоҳие бо ширкати Ёқут 2000 ва хабарҳои дигар мегӯем. мақомоти марзбонии Тоҷикистон дар шарҳи ҳодисае дар марз бо Қирғизистон ки шоми 24 июл рух дод, онро як муноқишае номиданд ки бо гуноҳи сокинони кишвари ҳамсоя рух додааст. дар изҳороти хадамоти марзбонии Қирғизистон омадааст, корвони иборат аз 8 мошини шаҳрвандони Тоҷикистон ҳангоми ҳаракат аз роҳи Оқсой-Куктош пеши роҳи мошини шаҳрвандони Қирғизистонро бастанд ва ин ҳодиса боиси занозанӣ шуд. марзбонони Қирғизистон гуфтанд, вақте намояндаи вазорати корҳои дохилии Қирғизистон ба ҷои ҳодиса расид, ба ӯ шаҳрвандони Тоҷикистон ҳамла ва талош карданд латукуб кунанд ва ҳам оинаи мошинашро шикастанд. дар пайи музокира ба навиштаи марзбонони Қирғиз, ҷониби Тоҷикистон пардохти ҷуброни зарари расида ба мошини ходими вазорати корҳои дохилии Қирғизистонро ба уҳда гирифт. вале ба иттилои марзбонони тоҷик, ҳодиса бо гуноҳи сокинони кишвари Қирғизистон рух додааст. онҳо навиштанд, 8 мошини сокини ҷамоати деҳоти Ворух ки барои гузаронидани тӯи арӯсӣ ба самти шаҳри Исфара ҳаракат доштанд, дар наздикии даромадгоҳи деҳаи Оқсой аз тарафи як шаҳрванди Қирғизистон ки ба гуфтаашон дар ҳолати мастӣ мошини Мерседес Бенсро идора мекард, бо баҳонаи он ки гӯё яке аз мошинҳои тӯёна барои ҳаракати ӯ монеъ эҷод кардааст, роҳи ҳаракати мошинҳоро баст. марзбонони тоҷик мегӯянд, ин шахс аз мошин берун шуда мошинҳои шаҳрвандони Тоҷикистонро сангборон намуд. дар натиҷа қисмҳои гуногуни 3 мошин шикаст ва 4 шаҳрванди Тоҷикистон зарари сабуки ҷисмонӣ бардоштанд. айни замон ҳам мақомоти марзбонии Тоҷикистон ва ҳам Қирғизистон мегӯянд, дар пайи гуфтушуниди мақомоти ду кишвар муноқиша хотима ёфт ва таҳқиқ шурӯъ шуд. рӯзи сешанбе мақомоти украинӣ иттилоъ доданд ки шаби гузашта шаҳри Киев ҳадафи ҳамлаи ҳавопаймоҳои бидуни сарнишинии Русия қарор гирифт. ба иттилои онҳо, Русия аз силоҳи хушаӣ истифода бурд ки бар асари он 2 фарди мулкӣ ва аз ҷумла 1 тифл ба ҳалокат расид. Сергей Папко, фармондеҳи низоми мудофиаи зидди ҳавоии Киев, мегӯяд, тамоми ҳавопаймоҳои бидуни сарнишин ки пойтахти Украинаро ҳадаф қарор доданд, безарар гардонида шуданд. ин шаби 6-ум дар моҳи равон аст ки шаҳри Киев оташборон мешавад. дар ҳамин ҳол волии Донецк Павла Кириленко рӯзи 25 июл гуфт, шумораи қурбониҳои ҳамла ба шаҳри Константиновка ба 2 нафар баробар шудааст ки яке тифли 10 сола аст. бино ба пешбиниҳои Оҷонсии ҳавосанҷии Тоҷикистон дар фазои кишвар баъди чанд рӯз омадани чангу гарди навбатӣ пешбинӣ мешавад. мавҷи гарду ғубор рӯзҳои охири моҳи июл дар фазои вилояти Хатлон, ноҳияҳои тобеи марказ, шаҳри Душанбе ва қисман дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон мушоҳида хоҳад шуд. инро мутахассисон бо тағйироти иқлим ва гармшавии то рафти ҳарорат рабт медиҳанд. як натиҷааш обшавии пиряхҳои Тоҷикистон аст. дар ин бора имрӯз дар барномаи хабарию таҳлилии ахбори озодӣ гузорише тақдим мекунем. дар 6 моҳи аввали соли равон тахминан 87 000 тоҷикистонӣ шаҳрвандии Русия гирифтааст ки дар муқоиса бо ин давраи соли гузашта ҳудуди 13 000 нафар бештар будааст. тибқи омори бахши муҳоҷирати Русия ки вазорати корҳои дохилии он нашр кардааст, дар умум шаҳрвандигирии хориҷиҳо кам шудааст. агар дар нимсолаи аввали соли 2022 беш аз 287 000 хориҷӣ соҳиби шаҳрвандии Русия шуда бошанд, дар нимсолаи аввали соли равон ин нишондиҳанда ба тахминан 205 000 нафар расид. ба ҳисоби миёна ҳар рӯз қариб 500 тоҷикистонӣ табаи Русияро мепазирад ва шуморашон миёни шаҳрвандони нави ин кишвар беш аз 42% ташкил медиҳад. баъди Тоҷикистон аз рӯи теъдоди гирандаҳои шаҳрвандӣ Украина қарор гирифтааст ки дар нимсолаи аввал 39 000 шаҳрвандаш соҳиби шиносномаи русӣ шуд. дар умум дар давоми 7.5 соли охир 560 000 тоҷикистонӣ шаҳрвандии Русия гирифтанд ки аксарияташон ба солҳои охир рост меоянд.
دادگاه ناحیه شاه منصوری شهر دوشنبه به بحث بیش از 2 ساله خانواده سیاوش اکابرشویف و شرکت یاقوت 2000 نقطه گذاشت. با اطلاع دادگاه دعوای خانواده این جوان قسماً قانع شده است، ولی خانواده سیاوش میگوید طلب آنها برای پرداخت بیش از 500,000 سومانی قانع نشد و دادگاه شرکت را تنها به پرداخت 100,000 سومانی یا تقریباً $9,000 وظیفه دار کرده است. سیاوش 27 ساله 9 فوریه سال 2021 بر اثر افتادن آهنپاره از بینای نوساخت شرکت یاقوت 2000 در دوشنبه از 4 انگشت پای و امکان آزادانه راه رفتن محروم شد. تفصیلات این قضیه امروز در وبسایت رادیوی آزادی نشر می شود. شام 24 ایول در شهر دوشنبه کنسرت آوازخوان افغان‌تبار ولی حجازی دایر شد. این آوازخوان معروف از آلمان برای شاد کردن خاطر هوادارانش به تاجیکستان آمده است. در یک صحبت سری راهی ولی به خبرنگاران یادآور شد که تاجیکستان را یاد کرده است. امکاناتش نبوده که ما دوشنبه بیام بعد از 12 سال، یعنی 12 سال خیلی همراه بیزنس های خود مشغول بودم، همراه تور دیگه جانی خود و حالا خیلی خوشحال هستم که در تاجیکستان هستم و ان شاءالله در آینده حتما ما بیشتر میایم به تاجیکستان. ولی حجازی باور دارد که برای افغانستانی ها در همه گوشه و کنار امروز امیدواری به فردای بهتر بسیار ضرور است. شکل مفصل محفل با اشتراک ولی را در برنامه اخبار آزادی تقدیم میکنیم. و قرب اسعار برای امروز 25 ایول از روی نشاندادهای بانک ملی قرب روبل روسی مثل دیروزه 120 سامانی و 50 درم، قرب دلار کمی گرانتر شده 10 سامانی و 92 درم و قرب یورو 12 سامانی و 10 درم را تشکیل داده است. این بود چند خبر مهمی ساعت 4 ساعت بعد در برنامه خبری و تحلیلی اخبار آزادی وا میخوریم.